Хонара бераҳмаш, бародаро. Ассалому алайкум ва раҳматуллоҳ. Нигоҳ кунед, ман ҳозир Арзон. Хонара нишон метим дар шаҳри Сафонова. Хона ба поля моля қоидавӣ. Нигоҳ кунед, дӯстон, деҳқонӣ нишон метим. Ҳамиҷа гирифта оварданму. Баъди ӯ хона як хонаи дига съёмка. Ин русский баняшай, русский баняш мега, тоҷике бихараш, таджикский баня мешава. Короче, ҳамин хел омадем, дӯстон. Инҳа хонаҳои кирпичӣ, яъне ки чанд гектар замин дора, аз ҳисоби давлата, не, аз ҳисоби давлата метавонӣ молу ҳолу қавр бало кунӣ. Дӯстони азиз, аввал хонаро нишон медиҳем, ки всё равно сахто мепара. Чӣ хели хона, дигаҳ кунед, бародаро. Ин ҳамин хона медоред, ду дар хона ҳаст, аммо яъне ё кирпичиан. Ин аки дурмадем даҳани дараш, ин дурмадани дар, иҷа кладовкаш менем, ҷои карточкагирак. Хулоса ки иҷа медурем аз дасти рост кухни. Кухниш ба тамоми санъат ремонт кардаге, пластики, обои хушрӯ бубинем. Ина печкаи бо хеле дора. Ис медурем дасти чап бо хона. Хона, дӯстони азиз, телевизор, ремонт, қавр бало ҳама кардагӣ, тенҷ, яъне меҳрубон. Нигоҳ кунед, ин хона хонаи заминӣ, и барои шахсое мешавад, ки молу ҳолу гову гӯспанди ҳами хеле мекунанд. Дӯстон, бо наге ки хабар накарде. Хонара бераҳмаш, нигоҳ кунед, ина и мебелу ҳамаш мети, и медро зиндагӣ мекунӣ. Ина, дӯстон, ина, ина и хонаи дигариш, хонаи ростакӣ. Иҷашам қолине, китобора метиҳад ту барои нокпечунӣ. Кадме бачаҳои ғарм, кадме нок печунда, ина метуни ба мардуми ғармам ҳаминҷа коғаза рӯй мекунӣ. Ина бине, дӯстони азиз, ина и хона айса, яъне парда қоидави ҳама тенҷ кардагӣ, хонаҳо тенҷ. Ина калидорш ҳамчунин тенҷ кардагӣ, дӯстони азиз. Кухнишам ҳам хел тенҷ кардагӣ, таваққоши хай. Хулоса, медрои зиндагӣ мекунӣ, дӯстони азиз. Бо чӣ тун бугум, ки бисёре ба гуфтум. Хона беҳад шароити хуб, хона дар сатҳи аъло қарор дорад. Ина бои хеле бод дора, чӣ мегӯям, хеле ҳаловак меравад. Дӯстони азиз, нигаҳ кун, ина дар и хонаи ҳамсояшам уҷа додагӣ, бигем, дар танаи часпдагӣ. И хона намедонам сӯхта, чапашта, чикор кара, ки иам дар ҳисоби ҳамин кирпич, таҳ маҳкам, хушрӯа, метавонӣ болоша крыша бизанӣ, бо хона кунӣ. Ина и бигем ҳамсояй, иам метавонӣ бигирӣ ба дили пур. Ина и хона пуна ҳамаш дар ҳисоби ҳамин медрояд. Ба ҳам хотир, дӯстон, иҷа ҷои ҳамин гӯспандбунӣ ва қабунӣ, ҳамин гӯспанди гову мол дошта бошӣ. Ина иҷаш парник дора, парник соз кардагӣ. Хулоса, ҳамин ҷангал пангал. Хулоса, ин ҳамиҷа миёй, ҷои истироҳатгоҳ. Ҳайси киҷо бурем бо ина иса. Ин ҳамин поляи дидаи сода, чанд гектаро метавонӣ гӯспанду гову молта чаро бутӣ. Ана ки мерем русский баня. Дӯстони азиз, тарафи ҳамин Сафонова касе омаде, бо поезд бирафт, чиқир чиқир бирафт поезда. Касе диде, шуниде, нашуниде ки вокзал аю, дар пешиш ЖД вокзал аю, ЖД вокзал, яъне раҳи поезд наз чишай. Дӯстони азиз, боз парникаш намедонам, маҳкама шудай, ях кардагия. Короче, зимистуна. Ина и оғилош, яъне ҷое ки гӯспанду гову биз бизғола кад мебунӣ мекунӣ. Ина иҷа оғил шина. Оҳ, бача, оғилш нав буда. Е иҷа заргӯш бунӣ мекунӣ. Ина ҳама чиза дора, бародаро, наге ки нагуфти. Ина ана ки мерем бо русский баняш. Аки бачаҳо, бахшиш ки вақт қиматро мегирам, аки мо ҳамин деҳқони съёмка мекунем да, так что понять и простить. Ана ина и бо топить мекунӣ, да иҷа мебуро, иҷа торик, иҷа, короче, русский вана. Ина печкара топить мекунӣ, да иҷа дам мегирӣ. Хулоса, ина кадуо, кадуи дора, кадуош дона дона шидаги нуҷи каду. Ина барои шапазания, барои чӣ. Хулоса ки як бародари тоҷикай мефурӯшаш ҳамин хонаҳоро ба тамоми санъат. Ҳамсояош ҳастанд. Ана масъалаи об ге. Эй, мактаб, садик падик чанд ка дура? 1 километр, бача, мактабш 1 километр. Бо наги хабар боз мегум. Ин ҳамсояҳо зиндагӣ карасиян. О, магазин аст, магазин дора, фақат мактабш дуртаре, бародаро. Ина и ови сквяж, чӣ меган, ай тай замин меброя о. Ана ами ҳамсояҳо ҳатто меоян, ай оби шумо мегиранд. Ин об официально ами соҳиби хонаай, бародаро. Ина и оби тов метику, ба сатил ҳуҷ мекунӣ, чӣ кор мекунӣ. Ина и овшам ҳамтария. Ина, ина сатилак ов. Телефон нағалта. Во, и чанд колодец хов кардагӣ, ай? Бисту чанд колодец хов кардагӣ буде. Хулоса ки ина, дӯстон, Шароитҳои тенч, ҳама хуб. Нарх навош, бародаро, ҷои сумгириш 800 ҳазор. Хадми сухани хуба бидуни арзонтар шояд бикунад, аммо 800 ба ҳам хотир ҷои сумгиришай. Рақамо дар экран, илтимос, видеоро паҳн кунед. Ана хонафурӯша бераҳмош. Паноҳ ту ба Худо, саломат боше. Раҳмат барои дастгиритон. Илтимос, лайк, комментариҳои худшонро фаромӯш накунед. Худо нигаҳдор. Касе баъд менависӣ, Аллоҳ ҳамта шуморо ҳидоят кунад. Худо нигаҳдор. Ассалому алайкум, дӯстони азиз. Бибинед, дар худиш как пеши масҷид ҳастем, бачаҳо намоз хестем, бачаҳо, соҳибо. Паноҳи Худо. Ин ҳамин Нексича, ин ҳа, бародаро, фули фула, фули фула, фақат наханде. 2013, дуюм поколение. Бе ҳами чиқири пиқириша нишон бутим, чӣ меган? Бейта бигирам. Ин ҳами хела фули фул, 170 000 гуфти. Ина, бародаро, и барош писидагиам бо наге ки иҷош зардан. 2013, яъне ки Некси д дуюм поколение. Ина и барош чӣ задагиай? Аму дрон задагиай, фаҳмидӣ, бародаро? Ман сиёҳш надорам, пага рӯз на бигӯя ки чӣ хеле мешавад. Кӯҳе ки дарта пулт қатия, пулт қатия. Ана, дӯстони азиз, ина диринаш, короче, диринаш, дӯстони азиз, инаҳа. Хулоса, 170 ҳам мега, бо чақчақ мешавад. Некси, машааллоҳ, беҳтарин дар худи Сафонова, бародари азиз. Инаҳа, дигаҳ кунед, мошинчаи тенч. Рақамҳои соҳибаш дар рӯи экран. Дигаҳ кунед, кожаный салон, фули фул. Ман хотир, бародаро, илтимос, касе бош маҳкама, яъне ки кадмет гирифтание, илтимос, чикор кунед? Хуиш каре мой оли мойкаш мениё. Яъне, бародаро, ҳам бача гирифтаиш, дар боло сумда мефурӯшаш, яъне бо мошин бизнесан. Худованд хайр туя. Илтимос, кадмет ҳамин Нексия гирифтанӣ, ба ҳамин соҳибша занг бизан, гапи зиёдтӣ назан. Фақат хоҳиш мекунам ки чия пешай гирифтан проверка кунӣ, бисанҷи ҳуҷҷатоша, мошина состояние шава бигирӣ. Беақл нестем ку, правильно? Нигаҳдор барои кор, хайр. Иш мошини мо не, масҷиди Сафонова. Алҳамдулиллаҳ, ҳасбуналлоҳ ва ниъмал вакил. Беҳтарин хонаи Худо, мардум панҷ вақта намоз. Ассалому алайкум. Ина ҳайки ҳо ҳайшка ақиб ҳайшка ҳамса бира. Ой ой ой. Назани да мошини ма. Эй, ту ба уҷара бира, озими миём. Ба уҷара бира. Ина, бачаҳо, мошинчаи тинҷ. Худо нигаҳдор.